абдураҳим қаландаров пас аз 1 соли муҳоҷират ва мусофират дар Русия ба мактаби фарзандонаш омад, то аз вазъи таҳсили онҳо огаҳ шавад. ӯ ҳамеша аз тариқи телефон ва барномаҳои тамоси видеоӣ таҳсил ва тарбияи фарзандонашро дар Душанбе назорат мекунад, аммо ҳузури худро дар назорат ва тарбияи фарзандон нокофӣ медонад. ҳамроҳи чанд муҳоҷир бо номае аз Вазорати маорифи Тоҷикистон хостанд шароите барои тамоси видеоӣ дар ҷаласаҳои синфӣ фароҳам биёранд, ки падарони муҳоҷир ҳам мустақиман аз Русия дар ин ҷаласаҳо ширкат кунанд. мактабҳое ки агар иқтидори вебкамераҳое ки дар синфҳо карда наметавонанд, беҳтараш ки ба планшетҳо компютерҳое ки хонандагон дода мешавад албатта иҷозат дода шавад. фақат программҳои Skype, Imo, Viber ки истифода бурда мешавад. ҳамонҳоро истифода бард ки ба тариқи интернетӣ мисол гуфтугӯ ё намоиш дода шавад. устодоне ки мустақиман ба тарбияи мактаббачаҳо сару кор доранд, ҳузури падарон дар тарбияи фарзандонро махсус зикр мекунанд. ба қавли онҳо, маъмулан дар маҷлиси падару модар фақат модарон иштирок мекунанд. баъзан масъалаҳои марбут ба тарбияи фарзандон ҳузури падарро мехоҳад. дар ҷомеаи суннатии Тоҷикистон гапи падар муассиртар аст. хуб мешуд ки аз технологияи нави ҳозирзамон истифода бурда ҳамин хел як алоқаи бо падару модар ба вуҷуд орем ки онҳо метавонанд ба воситаи планшетҳои ба воситаи интернет ба воситаи компютерҳо аз ҳолу аҳволи фарзанди худ бохабар шаванд ва он масъалаҳое ки дар маҷлиси падару модарон масъалагузорӣ карда мешаванд онҳо низ ба ин хабар бошанд ва баҳри таълиму тарбияи фарзанди худ саъи кӯшиш намоянд. устодон мегӯянд таваҷҷӯҳи падарони муҳоҷир ба тарбияи фарзандон дар солҳои ахир бештар шудааст. ҳарчанд онҳо дар масофаи дур аз фарзандон ва хонавода қарор доранд, аммо теъдоде аз онҳо мустақиман бо устодон аз тариқи телефон тамос мегиранд ва аз вазъи таҳсили онҳо огаҳ мешаванд. ҳоло дар Тоҷикистон бо иллати гаронӣ ва заъфи буҷаи мактабҳои миёна ин муассисаҳо ба интернет дастрасӣ надоранд. Вазорати маорифи Тоҷикистон мегӯяд, ҳоли ҳозир 1800 мактаб дар кишвар ба интернет пайваст аст ва онҳо таҳияи як барномаи нав дастрасии саросарии мактабҳо ба интернетро дар назар доранд. албатта оянда вақте ки масалан тамоми масалан муассисаи таълимӣ синфхонаҳояш бо шабакаи интернет пайваст мешаванд, бо таҷҳизотҳои техникӣ пайваст мешаванд, метавонем ки тамоми масалан дарсҳо, масалан машваратҳо, семинарҳо, конфронсҳо ҳамаш тариқи фосилавӣ гузаронида шавад. дар гузашта чандин созмон аз таъсири баъди муҳоҷират ба виҷа дурии падарон дар таълиму тарбияи фарзандон гузоришҳо дода буд. аз ҷумла Мемориал, як созмони ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон дар Русия, дар гузориши худ гуфта буд ки муҳоҷирати корӣ бештар ба вазъи кӯдакони Тоҷикистон таъсир мегузорад. бар тибқи ин гузориш ба далели муҳоҷирати волидон, кӯдакон аз таҳсил дур мешаванд ва хушунат мебинанд. бунёди кӯдаки Созмони Милали Муттаҳид низ бо анҷоми як таҳқиқот дар чанд соли пеш фарзандони муҳоҷиронро ба далели дурӣ аз падар саркаш, осебпазир ва таҳдиде ба ҷомеа унвон кард.